салом алайкум акао додаро апао хоҳаро падару модаро хоҳиш мекунам абиззати якта лайк аввал бимон кадомед ки мара қадрдон мекунӣ ҳамад ман миннатдорам ҳазор раҳмат рост ҳами навори мара то охира тамошо кунӣ як чизи муҳима ман мегум шояд ки худеда дар кор набоша бародари гада дар корай лайки то паҳн мекунам видеора дига бародарда дар кор мешава ози ма силкаи шада комментария мемонам якум комментарияда медроен ами акамон дар Турсия қарор дора иншолло ва раҳмон баъди ягон рӯз пас иншолло ки мо ҳам Турсия пеши ами ака мерем бо қатиш навор мекунем иншолло ва раҳмон ин ами акара каналша бидроен айноми ма комментарияш дар салом бинависонен каналша якмиш дастгирӣ кунен и акамон дар Туркияй тамоми чизе ки хӯрокай пишокай чизе ки дар корта ғайри ҷони одам тамоми чиза метавона ай Туркия ба Тоҷикистон ба Ӯзбекистон фарқ надорад Қирғизистон Қазоқистон ами Осиёи миёна Азия роҳӣ мекунад любой чиз даже памперс барои кӯдакотон дар кор мешавад кофе дар кор мешавад блокошқатӣ ё аппаратҳои техникое ки барои хоҷагидорӣ аппаратҳои барои чӣ мегӯянд ку равғани сиёҳдона тамоми чизе ки дар кортонай анами ака метавона шумода роҳӣ кунад доставка мекунад ба тамоми ҷо Россия ҳам бугу роҳӣ мекунад чизе либосаю хӯрокай фарқ надорад барои ами рақамоша мемонам каналша айнои ма саломуш бигӣ